Салом алейкум, бардоро. Акция кардем то 8 марта. Ина, кадомтон, бардоро, мехарем барои подарка? Ина, 1500 сомони iPhone 15 Pro Max, пачка пачка, памятшон 256, телефон састанишон пачка пачка. Бардоро, магазин акайсмо Қарғанда акция карда, любой намуд iPhone дора, бардоро. iPhone чор намуд мешаванд, юкин чор намуд мешаванд iPhone, любой моделша дорум, бардоро. Чор намуд iPhone овардагиам. Таиланд мегири, Дубай мегири, оригинал мегири, Ветнам мегири, любой телефона, бардоро, магазин акайсмон овардагия. Акция кардагем 1500-и. Кадомтон мехарем? 25 шаҳр нави вилояти Хатлон айшоти ма доставка бепулай, 25 шаҳр нави вилояти Хатлон. Ин iPhone 16 Pro Max, бародаро, ин айбарш кнопка дора, айбарш кнопка дора, телефон састаиш пачка, хе салафанпеч ай мегири, катагӣ мекин, дар центри Душанбе мегардина. Бародаро, марҳамат, 1500-и акция кардагем то 8 марта. Ина, бародаро, марҳамат, алиш алиш болоштум. Ай Душанбе, ай Кулоб, ай Шаҳртуз, ай Қибсангир бачаҳо, мақсад, айрави дур занг мезанед, телефон метен, болоштум метен, алишида Қарған биём, бардоро, алишида магазини акайсмон бин, бихарем, бардоро. 25 шаҳр нави вилояти Хатлон ашидо доставка бепулай, 25 шаҳр нави вилояти Хатлон доставка бепулай, бардоро. Кулоб, Данғара, Сари Хусо, любой ҷо Тоҷикистон доставка бепулай. Марҳамат, бардоро, 1500-и любой навъ телефон овардагим. Оригинал мегири, Таиланд мегири, Ветнам мегири, любой модел телефонҳо ҳаст, бардоро. Кадомтон дастотон телефони беу дорем кунад, дар хонатон телефони беу ай биёрем, битен, чанд си марза болоштун та телефони пачка пачка мегирем, мерем, бардоро. Ина, марҳамат, ина 1500 сомон iPhone 15 Pro Max, 1500 сомон iPhone 15 Pro Max. Ина ден, ҳама ё суратҳои севгаздагӣ дорем, ҳамашон суратҳои севгаздагӣ дорам. 1500 оригиналшам, бардоро, дорем. Ина, марҳамат, бардоро. Бозори Фаровон, дукони 121, магазини мо, бозори Фаровон, дукони 121. Акцияро берамаш сар дагем, бардоро. Ина, марҳамат.